салому дуруди бепоён ба кулли тамошобинони шабакаи иҷтимоии ютуб. бо шумо ҳастам ҳусейн нурдинов аз канали фикри шумо. дӯстони азиз, хеле шумо интизор будед ки конкурси бепули мо дар канали реклама тв силкаи канал дар поёни навор мешавад. дӯстони азиз, обязательно дар омада акамонро дастгирӣ кинед ва фаромӯш накунед ки ин конкурси бепул аст. дӯстони азиз, чӣ хеле ки шумо дар канали ҳамон акаи ҷамшед дар омада тамошо кардед. дӯстони азиз, вай одам якум бор ҳастанд, мақсад эфир якум бор дуюм бор карда истодаанд ва подписчикони он кас 1000 нафар нестанд. барои он кас наметавонанд дар мақсад программаи худи ютуб эфир баромада бошанд. дӯстони азиз, ман имрӯз ба он кас як программаро гуфтам, як приложениеро мақсад тавсия додам ки эфир карда бошанд бо роҳи ҳамин приложение. вай одам рости сарфам нарафта истодаанд. дӯстони азиз, подписчикони ҳамон кас амирӯз ман пурсидам чанд кадар ҳастанд? 340 нафар ё 350 нафар бародарот подписатсия карданд. дӯстони азиз, биёед як ҳаракат кунем, ҳамон тағоямонро ғайрат кардам. дӯстони азиз, ки иқа телефону иқа наушнику иқа соата мақсад барои мо шумо бепул мақсад падарка карда бошанд, мақсад конкурс ташкил карда истодаанд. биёед як бор дигар дар омада дастгирӣ мекунем. иншоалло ки одам ки худохоҳ агоҳ рӯзи душанбе ҳаракат мекунам конкурсро гузаронда бошам. дӯстони азиз, илтимос ҳамин наворро поделитсия кунед, лайкотонро фаромӯш накунед. лайк барои чи? дӯстони азиз, ҳамин наворро мебардорад. мо қариб дар канали мо алҳамдулилла худо ба шукр қариб 9000 ҳастем. просмотрот 200-300 нафар. дӯстони азиз, биёед як шумоям ҳаракат кунед. иншоалло наворҳои нава интизор бошед. худохоҳ мо дар хизмати шумо. боқӣ дар амони алло бошед. худоҳофиз. дӯстони азиз, баъзеҳо дар ватсап, дар инстаграм баъзе ҷо менависед илтимос амирӯз мақсад натонистам ҳамаро воверем атфе додан, бахшиш. дӯстони азиз, ба поводу мисол ҳамин конкурс хафа нашавед. дӯстони азиз, салому алайкум бародаро. бахшиш ки ҳами ман рӯз нишон тиём. ма авастанлои ҳами компютер қати кор мекардам. ман макбук қати чот запускат нашудест, ақси кор меган ку отала дандона мешкана ҳамхели шидаге. ман инҷа бо специально отдельно камера мондум ки связи яке гум шавад, мисол постоянный связь боша. ман ин қати ҳоз ман запускат кареса будум. ин ноутбук 15 сол шудагиай чота намедонам микрофонаш кор накареса. ба телефон натонистам дуромада. мана бародаро, мана барабан инҷа мондаги, ман инҷа номерои лотоотонай ҳама как надо вай караги буд. ҳозир насиб боша ами худо хоҳа ҳозир як бало мекунам. агар телефон қатитонам дуромада ҳозир ба телефон вай мекунам. бародаро яду вай роҳӣ кардам программаро качат мекунам, ба телефон мебурам. барои ҳами ягон хел фикр накунед. бошем да ҳама тинҷ меша ҳозир худо хоҳад. салому алайкум бародаро, бо як бор дига бахшиш ки ҳами конкурса гузаронда натонистем. ман чӣ кардам ки видеои пешнада гуфта будум, камтар технически проблема шуд. ҳозир насиб боша худо хоҳа ман ҳами телефонда загружат кардам як программаи ҳусейнҷон гап зад. ҳамин программа бояд мада доступ диҳад. в течение ҳамин 24 соат доступ медода ютуб ва худо хоҳа пага мегзаронем ҳамин ва як конкурса. ки имрӯз ба фикрам успеҳ намекунем конкурса гузарондан, допуск наметиҳад ҳамин программа. ҳамун номеро мемонад, номери нав намегирем. ҳамун приз мемонад. худо хоҳад бозия мо мегзаронем. барои ҳамин ташвиш накашед бародарҷоро. боқӣ дар амони худои таоло бошед. хай набошад.